Бепоён бар ҳамаи шумо ҳамватанон ва дӯстдорони санъат ва тамошобинони шабакаи Меҳробод нуқта ком. Ва ин лаҳза дар боду ҳавои сарзамини Тоҷикистон якҷоя бо меҳмони имрӯза, сарояндаи маҳбуби тоҷик, имрӯз ки шунавандаи бениҳоят зиёд доранд, Исмоилҷон Исмоилов, ки ҳузури барномаи мо доранд, ишонро хайрмақдам, нури дида, тоҷ бар сар мекунем. Хуш омаданд ва имрӯз дар барномаи мо ҳузур доранд, то ин лаҳза бо чандин саволҳои мо ҷавобҳои ҷолиберо пешкаши тамошобинон бигардонанд. Аввалан, салом ба ҳамаи мухлисони азиз ва тамоми тоҷикистониёни азизи хеш саломам мерасонам. Саволи якум: шумо аз синни чандсолагӣ ба рӯи саҳна баромадед? Аз оёни кӯдакида. Шавқу завқи шумо аз ҳамн кӯдакӣ то ин ҷои аст? Рӯзе ки тавлид шудам, сароидагиам. Бале, албатта. Дуюм саволро мегузарем, ки буд ҳолате, ки шумо аз сарояндагӣ пушаймон шудаед? Рости гап, ҳамин саволи шумо ба ман хело шарт ва зарур ҳам буд. Рости гап, дар шабакаҳои интернетӣ медароем, дар Инстаграм ё ки Ютуб, поёнаш комментарий ҳаст, дар поёнаш, рости гап, баъзе нафарое ки ҳаст, ман намедонам, о мисол, мо ягон ба о зарар расонида бошем ё ки суруд хондем, дар назарашон бад менамоем, ман намедонам. Даромада аз худ бехудам хеле ҳар хела гапҳои пасту баланд мезанам. Баъзе вақто, рости гап, ба гуфти русӣ, ки задевать мекунам инам хеле. Бале, ҳастанд хеле инсонҳо. Бале. Баъд дар ҳамон вақт баъзе нафарое ки ҳастанд, роҳҳои исломӣ қатӣ мефаҳмонанд, ки э, даҳами Рамазон шарм намедорӣ, суруд мехонӣ, бира намозта хон. Мисол, ман намози худамро мехонам, показуха намекунем. Гуфтаниам ба тамоми тамошобинони азиз, ки мисол, вақте ки маъқул намешавад, мисол, нигоҳ накунам, мисол, гӯш накунам. Дар ҳамон ҳолат баъзе вақто гапҳои қабеҳ менависанд, то падару модароро ҳақорат мекунанд, дашномҳо медиҳанд. Ҳамин чиз лозим нест. Баъд ҳамин мехоҳам, баъзе вақто мешинам, фикр мекунам, ки биё ҳамин санъата партом, ки ин ҳамин душмано вообще дур шаванд ай ман. Дар Тоҷикистони мо бениҳоят санъаткорони хуб ҳастанд, овози хуб доранд, сарояндагии хуб доранд. Кӯшиш мекунем, ки дилмонда нашаванд дар Тоҷикистони мо. Ба ҳамин хотир барои шумо қуллаҳои баландро бори дигар таманно мекунем, ки бигзор дар қуллаҳои баланд бошед. Албатта, ба саволи сеюм мегузарем, ки суруде, ки дар дили шумо бениҳоят наздик аст ва чандин комментариҳои зиёд гирифт ва чандин шунавандагон ба шумо наздик шуд, дар бораи ҳамон суруде, ки «Ҳафтсад теғи афғон», дар бораи ҳамин шумо як маълумот диҳем. Кадом ҳолате буд, ки дар сари шумо ҳамон фикр омад, ва кадом ҳолате буд, ки шумо ҳавоиро пешкаши шунавандагон гардонидед, ва кадом мисраҳои пурмазмуне дошт, ки имрӯз бар дили шунавандагон наздик омад? Ташаккури зиёд, бародари азиз, барои саволатон. «Ҳафтсад теғи афғон», баъзе нафарҳо савол медиҳанд, ки барои чӣ номи ҳамин суруд «Ҳафтсад теғи афғон» аст. «Ҳафтсад теғи афғон», яъне ин суруд дар бораи ошиқӣ, дилшикаста меравад. Да ҳисоби чӣ хел гӯям, «Ҳафтсад теғи афғон», маънои ин суруд ҳамин аст, ки мисол, ошиқ хело ҳам ошиқ аст, не ки аз тарафи бача ба духтар ин суруд шудагӣ аст. «Ҳафтсад теғи афғон», яъне дар Афғонистон, мисол гирем, агар ҷанг фақат чиай, оромӣ нест ҳисобе. «Ҳафтсад теғи афғон», мисол, ба духтар гуфтагиам, ки хиёнате ки бар ман мекунӣ, 700 теғи афғон ба дилам, 700 теғи афғоне ки дар ҳамон ҷоҳо зад ҳисоб. Албатта, он вақте ки хиёнат мекунад бо мард, бо дӯстдоштааш, албатта, аз ҳамон аз 700 теғи афғон гӯё ки дардаш зиёдтар аст. Бале, барое ки, рости гап, айни ҳол асри 21 аст, айни ҳол замонаи мо ҳам пеш рафта истодааст. ошиқҳоам бисёр, бениҳоят бисёр, яке боз хиёнаткориам бисёр шуда истодааст, дилшикании якдигари мобайни ошиқҳо бисёр шуда истодааст. Ва аз ҳамин сабаб баровардам, ки яке мухлисони бисёреам пайдо кардам. Баъд фаҳмидам, ки дар Тоҷикистон ин қадар дилшикаста бисёр аст. Баъзе вақтҳо мерафтам, мухлисо: «Э, акай Исмоилҷон, ассалому алайкум, ман мухлиси ашаддии шумо ва ман бисёртар ҳамин 700 теғи афғон ура барои ман хондагӣ», мега, савол медиҳад. Дар ҳолати хондани шумо ҳамон инсон худашро дар ҳамон ҳолат тасаввур мекунад. Ташаккур мегӯем барои саволи сеюми шумо, ки имрӯз саволи чорум дар миён омадааст, ки боре дар шабакаҳои интернетӣ чунин овозаҳо буд, ки Исмоилҷон Исмоилов даст ба худкушӣ задааст ва ё аз олам гузаштааст. Оё ин хабарҳо ба гӯши шумо ҳам расидааст? Рости гап, ин хабар ба ман сол баъди он ки мизоро хондан расид. Баъди чӣ гӯям, соли 2017, 2018 ба фикрам. Рости гап, ба гӯши ман омад, расид, ҷош омад, ки газетаҳо баровардан, ки ҳисоби ман мурдаму худамро дор кашидаму. Рости гап, ман зинда то оғози 2019 аст. Ба ин гап аллакай 2 сол мешавад, ки ҳамин гап рафта истодааст. Мисол, дар қиямҳои эфири Инстаграм бисёртар медуроед. Баъзе мухлисое, ки пештар моро дидагӣ ҳастанд, баъд ба ҳамун на сурудамонро гӯш кардагиан, на чи, баъд ба прямой эфир медоранд: «Э, ту зиндаӣ?» менависанд баъзе нафарошон. Рости гап, ин кори ягон душман аст ё ки ман намедонам, кори ягон нафаре аст, ки мисол моро ба мурда баровардан. Яке ман фикр мекунам, ки ин нақшаро кашиданд, ки ман намедонам ба кадом сабаб бошад, ба кадом сабаб бошад, корҳояшон пеш нарафт. Ё ман хато намекунем? Ҳеҷ маҳал бадкор ба мақсади худ намерасад. Дар чандин барномаҳо, дар чандин шабакаҳои интернетӣ ҳамин суханҳо бениҳоят зиёд аст. Вале баъзе, рости гап, баъзе вақтҳо мешавад, ки ман намешиносам он одаморо, ки мисол ё ки дар тӯй меравем, бо нафрат гап мезананд, кор намеёба, ки моро кушанда. Ҳамон сухани ноҷои ҳавай ҳамчун кор. Бале, баъзе ҳамин ман намедонам, барои чӣ ин нақшаро кашиданд, маро ба худкушӣ баровардан, ё ки худашон маро куштанӣ ният доштану ин нақшаро кашида аввал ин хел карданд. Барои ҳамин, ба гуфтаи шоири бузург устоз Лоиқ Шералӣ, ҳамин як ду мисра сухан гуфтагиам, ки он кас бузург, одами бузургтарин дагам, ҳамаи мо шумо медонем. Ду мисра: «Аз хушииҳои мо ҳасудон нохушанд, аз хушииҳои мо ҳасудон нохушанд, мо намемирем, моро мекушанд», гуфтагӣ аст. Ноҷо нагуфтаанд шоирҳо. Бале. Албатта, ҳар як нуқта ва ҳар як калимаҳои онҳо ва мазмуни бениҳоят зиёд доранд. Албатта, иншоалло, боварии комил дорем, ки онҳо ба мақсад намерасанд ва дуо мекунем, ки корҳояшон барор нагиранд, чунки намедонам, ки чӣ мақсад доранд дар ин ҷодаи санъат, ки бадӣ мекунанд ва ин овозаҳои ноҷоро мебароранд. Мардуми сарзамини Тоҷикистон, ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки албатта ин суханҳои нохуше, ки ноҷое, ки шумо мешнавед, албатта бовар накунед, чунки ин калимаҳо, ин суханҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. То чизеро, ки ба чашми худ набинед, ҳеҷ вақт бовар накунед. Ва албатта, як саволи дигар мегузарем, ки дар оила шумо чанд нафар ҳастед ва шумо чандум фарзанд ҳастед ва дар оилаи шумо ҳаст монанди шумо ҳамин хел санъаткор даромад? Мехоҳам, ки озодона шумо ба мухлисон ва ба шунавандагони имрӯза шумо озод расонед. Ман дар оиламон, мо ҳисоб мегирем, ман мо, яъне 5 нафар ҳастем, 5 нафар. Якумин фарзанд ман ҳастам, баъди ман як хоҳарча дорам, баъд Ҳасанҳусейн додар дорам. Рости гап, мо ҳамин бисёре кас савол медиҳад, ки барои чӣ шумо санъаткор, овозатон аз куҷо пайдо шид? Ба хона модарам кор мекунад, Кор карда, кор карда, ба хона суруд хонда, суруд хонда, овози хуш дорам, овози бениҳоят. Мақсад, санъаткор шидагӣ нестам да ҳисобе. Мисол, овоз дорам, ман аз модарам ҳамин хел модарзод таваллуд шуда ҳастам, ҳофиз, яъне. Яъне ки худодод. Сароянда, худодод. Баъд рости гап, ба ягон додарам ё хоҳарам ё ки ягон ки дига, мисол, санъаткор шудан ҳам, ман онҳоро ба санъаткор шудан ҳам намемонам, ки онҳо санъаткор шуданд. Додарҳоямро прокурор ё судья, ягон чи дига дар мақомотҳо мехонам. Шумо ҳамин фикрро доред, ки дар як оила як санъаткор бас аст. Кифоя аст. Бале. Бале, ташаккури зиёд. Дар ин ҷо савол дар миён омадааст, ки шумо айни ҳол худро сарояндаи реп, яъне ки репер меҳисобед ва ё сарояндаи эстрада? Саволи мушкил аст, барое ки ҳозир ман гӯям, ки мисол, ман репер нестам, баъд одамо мегӯям, ки барои чӣ реп мехонӣ, худатро репер намегирӣ. Барои ҳамин ман гуфтаниям, ки реп барои ман хобби аст. Яъне, мисол, ман мехоҳам, ки ҳамин чиза барои худам хонам. Мисол, ман худам, рости гап, на эстрада, на реп. Ман асла шашмақом хондаастам, шашмақом. Дар ҷудаи шашмақом, мисол, дар чанд озмунҳо ҷои аввалро гирифтагӣ ҳастам, дар озмуни вилоятиву умуми давлативу ҳама тарафа. Дар шашмақом, мисол, ҳозир гирем, ман бисёртар эстрада хонда истодам, барое ки коллеҷро ҳам дар коллеҷ ҳам шашмақом хондам, ҳам эстрада хондам. Баъд равияи ҳозиразамона, яъне ҳозиразамонаро як тафаккур ташкил кардем. Мисол, рептарона, рептрадо мегӯем. Ҳозир замонаи мо ҳам пеш рафта истодааст, давлати мо ҳам пеш рафта истодааст. Мухлисо ҳозир ягон ё одамои ёш, ягон мухлиси ёш шашмақом гӯш намекунад. Мисол, ман шашмақом мехонам, гӯш намекунад, мегӯяд, даф кун шашмақом, барое ки замона пеш рафта истодааст. Мисол, реп гӯш мекунам, ягон эстрада, ягон рақсӣ. Мисол, ман эстрада мехонам ҳозир. Агар мушкил набошад, метавонем, ки аз ё ин ки хоҳиши дили шумо, ё аз шашмақом бошад, ё аз эстрада бошад, ё ин ки аз реп бошад, аз кадом яке ихтиёри шумо, метавонем, ки чор мисраи замзама кунем барои шунавандагони. Имрӯз ман баъд сар кунам. Хоҳиши ман ҳамин аст, ки аз эстрада бошад бо. Ҳозир, рости гап, як суруд тайёр карда ҳастем, ба наздикӣ клип мекунем бо дастгирии студияи бародар. Ду суруд ном дорад «Ҳаво боронӣ». Ҳаво боронӣ, бале. Ҳаво боронӣ, ашкои пинҳонӣ, азизи ман, дар дили ман ту ҷоӣ, чаро ту наменамоӣ, азизи ман? Ҳаво боронӣ, ашкои пинҳонӣ, азизи ман, дар дили ман ту ҷоӣ, чаро ту наменамоӣ, азизи ман? Нафасам мегирад бе ту, зиндагиам надорад маъно, ошиқи ягонаи ман, хоб мебинам ҳар рӯзу шабҳо. Ҳамин тавр аст. Бале, бале, ташаккури зиёд. Овозатон хастагиро набинад, чунки ман ин лаҳза шунавидам, бениҳоят ҳаловат бурдам, чунки худамро дар як дунёи дигар ҳис кардам. Рости гап, хаёле кардам, ки ҳамин хел дар таги борон бо як дӯстдоштаи худ якҷоя сайру гашт карда истодам. Ташаккури зиёд. Ва саволи дигар ҳамин аст, ки шумо ғайр аз сарояндагӣ ба ягон кори дигар машғул ҳастед? Махфӣ аст. Яъне ки намехоҳед, ки кори дигаратонро ошкор ошкор кунед. Ташаккур, ҳеҷ боке нест. Албатта, дар ин ҷо саволҳо бениҳоят зиёд ҳастанд аз ҷониби мухлисон, шунавандагони шумо, ки ин саволҳо бояд ки ҷавоб гардонида шавад. Албатта, мо барои шунавандагон мегӯем, ки агар кадомҳое ки мехоҳанд, ки донанд, ки Исмоилҷон ғайр аз санъат кадом корҳоро пеш мебарад, аз наздикӣ бо онҳо ҳамсӯҳбат мешаванд. Саволи дигар мегузарам, ки боре дар ҳаёт сурудҳое ки шумо хонда истодаед, пешкаши мухлисон мегардонед, шумо дар ҳамин ҳаёт ошиқ шудагӣ ҳастед як бор? Ман ҳам ба шумо савол диҳам як бор: шумо ошиқ ҳастед? Дар рӯи дунё ягон шахсе нест, ки ошиқ нашуда бошад. Мисол, мо ҳам ошиқ шудагӣ ҳастему, яке бисёртар 99 фоизи, 99% аз ҳаёти кӯча мегирам, яъне аз ҳаёти одамон да. Яъне мисол, дар портали интернетиам ба ман бо тариқи сообщение равон мекунам. Яъне ки саргузашти худро чӣ мекунам, ман баъд саргузашти он касро мехонам, баъд чӣ гӯям, мехонам, баъд худамро дар даруни ҳамон саргузашти ҳамон нафар худамро дар даруни ҳамон тасаввур мекунам. Баъд мисол, дар он ҷо хиёнаткорӣ ҳаст, мисол, азоб аст, чи ҳаст, ман худамро дар дохили ҳамон тасаввур мекунам, баъд мехонам. Бояд ки дар ҷои ҳамон қаҳрамон худатро ҳис кунӣ, ки ман қаҳрамон ҳастам, ё ки дар ҷои ошиқ бошад, худро тасаввур мекунӣ, ки ман ҳамин рӯз ман бениҳоят ошиқ ҳастам. Ва савол дар миён меояд, ки шумо бениҳоят дар тӯю маъракаҳо мегардед. Мардуми тоҷики мо бениҳоят гуногун ҳастанд. Шояд нофаҳм ҳаст, шояд ки дар байн нофаҳмӣ мешавад. Ягон маъракае шудааст, ки шумо ягон тӯйдорро тӯяшро тамом кардед, бо сарбаландӣ гузаронидед, дар охир нофаҳмӣ шуда, мақсад ки маблағи шуморо надоданд, шуморо бо қавли ҷавонои ҳозира ки яъне ки кидать карданд? Ҳаст ҳамин хел мавридҳо, гузаштагӣ ҳаст дар саргузашти шумо? Рости гап, кидать неву, кидать ягон бор кидать нахӯрдему. Чи, мисол, рафтагӣ ҳастам, мисол, договор кардагӣ ҳастем, фалон қадар сум мерам, мегузаронам, баъд ё ки кам додааст, камтар, мисол, баъде ки кам доданаш мегӯяд: «Бародари азиз, илтимос, камтар шароитам намебардорад» ё ягон чи дигар, ё ки қасамо мехӯрад. Ман мегӯям: «Майли, охе, главный ба мо як ами як ҳафтаҳо кун, ки мисол бо бисёртар бо тӯй гирем, бисёртар суми туро аз дигар ҷо мисол биёбем». Бале, вақте ки ҳолате ки он шахс намехоҳад, ки шуморо маблағи шуморо ба пуррагӣ расонад, албатта, шумо аз ҳамон ба ивази ҳамон маблағ аз Худованд дуо металабед. Савол дар миён меояд, ки шумо бисёртар ба кадом суруд сарукор доред, машғулият доред? Ва баъд аз ин савол ин ки шумо студияи худро доред ё не? Рости гап, ман студия пештар доштам, ҳозир студия надорам. Буд студияе, ки ҳамкорӣ мекардем, студияи STR Records. Ба наздикӣ бисёр сурудҳоямро, мисол, сабт карда ҳастем. Бародари ман Шаҳромҷон, Шаҳром Медиа аст, студия дорад дар ҳамин шаҳр Душанбе. Баъд бародарое ки ҳастанд, дар барам месоданд, кеш мегӯянд, Комрон, писарои ҷавон, хело ҳам боистеъдод аст. Мисол, чӣ хел гӯям, запись мекардем, сводка мегӯянд ба русӣ, сводка мекард, овозамонро аранжировка мекард ҳисобе. Хело ҳам звукозаписи беҳтарин аст ҳам бародари мо. Босози бо кадом студия қати кор ҳамкорӣ мекунем? Бисёр студияҳо ҳаст. Не ки дар мақсад, дар нақшаи ман ҳаст, мисол, студияи калон шоям, худам, мисол, чӣ хел мешинам, ба ҳазор кор мекунам, таби дили худам, мисол, дар хона ба ҳазор хоҳам хоб мекунам, инҷа хоҳам мехезам, хоҳам мешинам, бо кор мекунам. Ҳамхел. Бале, мо ҳам ҳама вақт дуогӯи он ҳастем, ки шумо ҳам чӣ нияту орзуҳое ки доред, ҷомаи амал пӯшанд. Зур раҳмат. Шумо савол дар миён меояд, як саволи шунавандагии шумо ҳамин аст, ки оё шумо ба дигар санъаткорон, ба дигар шунавандагон чӣ тавсия медиҳед? Оё мехоҳед, ки дигар нафарҳо ҳам ҳамин хел санъаткор бошанд ё ки дигар нафарҳо ҳам монанди шумо ҳамин хел шунавандаву мухлиси бениҳоят зиёд дошта бошанд? Беҳтарин савол буд. Ман ҳамин гапро, рости гап, чанд ҳамин дар дилам гапҳо мебиёяд оиди ҳамин бисёр шудани санъаткорон. Рости гапа гӯям, санъаткор бисёр шавад, нағз аз як ҷиҳат, не ки ҳастанд санъаткорое, ки бетаҷриба, яъне нахонда ҳастанд, мисол, нохонда, камтар овоз дорад, камтар, мисол гирем, сулух дорад, баромада хонда истодааст, ба ӯ исроф карда истодааст. Бале, ҳамин гуфтаниам, ки ҳамин одамое, ки бетаҷриба ҳастанд, беҳтараш санъаткор нашаванд. Бале, бале. Аввал раванд хонанд, мисол, баъд бароям мешавад. Санъатро хор накунанд. Бале, ман ҳамин қадар тавсия дода метавонам. Шумо мактабро дар куҷо хондед ва хатм кардед ва аввалин устоди шумо дар ҷодаи санъат кӣ буд? Ташаккури зиёд, бародари азиз, барои саволатон. Ман бо пуррагиаш гӯям, ман дар вилояти Суғд, дар вилояти Суғд, дар Суғдзамин таваллуд шуда ҳастам, дар шаҳри Чкаловск истиқомат мекунам. Бо ҳозира номи Чкаловск Бӯстон аст, номашро нав кардам, Бӯстон аст. Дар он ҷо дар мактаби 10, мактаби таҳсилоти умумӣ рақами 10, боз дар мактаби 2, гӯямам, гимназияи 2-и шаҳри Чкаловск хонда ҳастам. Боз синфи 5 шуда будам, ки, рости гап, муаллими, муаллимаи ибтидоии ман рӯдакихонӣ мешавад, рӯзи таваллуди Рӯдакӣ, устоз Рӯдакӣ, баъд рӯдакихонӣ мешавад ва дар онҷо шеъри Рӯдакиро, «Бӯи ҷӯи Мӯлиён ояд ҳаме». Ин машҳур аст, ин. Бале, ҳамун шеърро бо таври оҳангаш дар линейка, рости гап, дар ҳамун линейка хондам, ҳама дар ҳайрат шудам. Рости гап, муаллимаи ман аз дастам қапидан, охире ба чӣ рафтам? Ба мактаби санъат, ба мактаби санъат дар ҳамун шаҳри Чкаловск. Ман ба рубобхонӣ, ба рубобнавозӣ, яъне ба рубобнавозӣ даромадам, ки муаллимаи худораҳматӣ, шодравон Рахимова Иноят буданд, ҷошон ҷаннат гардад, ба ман рубоб ёд медоданд. Яке рубоб ёд гирифтам, навохтам. Дар мобайни 2 моҳ ман программаҳои асарҳои, ман хато намекунам, асарҳои синфҳои чорро ман дар синфи якиам, яки, яъне дар мактаби санъат якум будам, ҳисоби менавохтам, ҳама дар ҳайрат будам. Баъд навохтам, ба гуфти русо, ки профессионально уже ёд гирифтам, навохтам, яке суруд хондам, бо ҳамроҳи рубоб суруд хондам. Яке муаллимам аз қафо нигаҳ дошт. Баъд яке омадам: «Тез кун, поён фуро, тез поён фуро, ман аз худ мебиёям». Баъд рафтам ба поён истодам, чӣ гап шуда бошад, ман ягон кори хато кардам? Баъдам хеле он гирифтам, аз дастам қапидам, ба синфхонаи шашмақомхонӣ даровардан. Устози ман, он касам ба наздикӣ аз дунё чашм пӯшидам, ба 82 расида будам, Каримов Кимсан, шашмақомсарои беҳтарин, бале, шашмақомсарои беҳтарин буданд. Рости гап, аввал бигирем, аввал ба ман модарам ёд доданд, мисол бигирем, лекин аз устодам бисёртар, бисёр чизо ёд гирифтам. Дари санъатро ба ман кишоданд, марҳамат кунед гуфтам, хеле мондам, ки мо ба ҳамин қуллаҳо гаштем. Беҳтарин, бо дуои ҳамон касо шуд. Бале, мо ҳам имрӯз дуо мекунем, ки ҷои устоз ҷаннат гардад, гӯрашон пурнур гардад. Беҳтарин одам будам. Саломат бошед. Ташаккури зиёд мегӯем барои ҳузуре, ки имрӯз дар барномаи мо ҳузур намудед. Агар аз саволҳои мо дилгир шуда бошед, узри бениҳоят зиёд мегӯем. Ва дар барномае, ки имрӯз мо саруҷам ҳастем, гуфтаастем, ки барои мухлисони худ чӣ таманниёт доред шумо? Таманниёти ман ба мухлисони азиз, якуми дараҷа, ҳама вақт барои мухлисон таъби болидаро хонам, ҳама вақт ханда дар лабонашон бошад, хонаводаи мухлисонам ҳама вақт хурсандӣ бошад, овози кӯдак баромада истад, дастархони онҳо пур аз нозу неъмат бошад. Бале, баъд сурудои моро беист гӯш кунанд. Ташаккур. Ба ҳамин хотир мегӯям, ки шукри миллат, шукр бо лафзи дарӣ дорем мо, шукри ҳофизу хаёму Буалӣ дорем мо, шукри он дорем, ки моро дар ҷаҳон медонанд, бо мардуми тоҷик боварӣ дорем мо. Албатта, боварии комил дорем, ки имрӯз шунавандагони мо моро дастгирӣ мекунанд, ки имрӯз бо ҳофизи хушовоз, ҳофизе, ки дар дили онҳо суруду таронаҳояшон ҷой гирифтааст, Исмоилҷон Исмоилов буданд, ки ин лаҳза меҳмони барномаи мо буданд. Ҳамеша бо шабакаи Меҳробод.ком бошед, моро дастгирӣ кунед. Худо ҳофиз. Зинда бошед. .Com бошед.